ассалому алайкум бародарои азиз. Пешай видеоро сар кардам. Функсияи нави телефон Samsung Galaxy A10-ро ба шумо нишон метавам. Ай ҳаматон хоҳиш метавам дар видео лайк монед, то ки канали мо пешравиш хуб шавад. Ва чӣ гуфтаниям, худованд ҳамаи бачаҳои ғариба нигаҳбон бошад. Бародарои азиз, нигоҳ кунед. Медорем настройка, поён меравем, обслуживание устройства медароем. Боло 4 нуқтачае ки дар боло мебинем. Ҳамида пайваст мекунем. Удалит с экрана приложение ира намеҷахем. DMDNA правило автоматизатсияда меҷахем. Чиқале ки мебинем бародарои азиз, якумдинаша ежедневная автооптимизация ҷараён мекунем. Сеюмдинаша автоматический перезапуск в задании время ҷараён намекунем. Сеюмдинаш адаптивный режим питания иша ҷараён мекунем. Айма ҷараён чиқале ки ман гуфтам. Якумдинаш барои скорости телефона хуб кор кардан. Тиюмдинаш яъне ки заряди телефона экономия мекунад. Раҳмат ба ҳаматон бародарои азиз. Ай ҳамаи шумо вақт дастгирӣ мехоҳам. иншоалло ки видеои хуб мешавад. чизе ки мефаҳмам барои телефон ғайрат мекунам ки шумо фаҳмед ва ягонча хурд кунед. Фақат аз шумо лайк ва поделиться карданам мехоҳам. Раҳмат ба ҳаматон.